кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза барои таъмини бехатарии ҳаракат ва амнияти шаҳрвандон ба хизмат сафарбар шуда аз болои ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон назорат мебаранд ва ҳар як ронандаеро ки пас аз истеъмоли нӯшокии спиртӣ сари чанбараки мошин нишаста талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дидаву дониста дағалона вайрон менамояд ба ҷавобгарӣ мекашанд таҷриба нишон медиҳад ки ин намуд ҳуқуқвайронкунӣ заминаи воқеии мусоидаткунанда ба садама аст дар арафаи ҷашнгирии соли нави милодии дуазбс яъне шои с декабри соли дузндаҳ бо дастури роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд дар самти ошкор намудани ин намуд қоидавайронкунии дағал таваҷҷӯҳи махсус дода шуда бо истифода аз тамоми қувваи воситаҳо зимни бурдани назорат аз болои ҳаракати воситаои нақлиёт нозирони хадамоти роҳбони дидбонии бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҳудуди ҳажда шаҳру ноҳияи вилояти суғд ҳаштод пан нафар ронандагонро бо ҷурми сархушӣ боздошт намуданд агар ронандагони сархушро кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ саривақт дастгир намуда аз идоракунии воситаи нақлиёт дур намекарданд бо айби ин ронандаҳои сархуш содир гардидани боз чандин садамаҳои нақлиётӣ ҳатто бо оқибатҳои вазниназ дур набуд фаъолияти натиҷабахши нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ зимни ҷаласаи солонаи ҷамъбастӣ ки санаи 9 январ дар маҷлисгоҳи раёсат баргузор гашт бо сипоснома ва туҳфа қадршиносӣ гардид